салом тамошобинони канали навори ҷавон. Дар ин наворе ки мо манзури шумо мегардонем дастгоҳи хабардиҳандаи аломатҳои роҳ дар гузаргоҳҳои нақлиётӣ. Дастгоҳе ки шумо мебинед аломати роҳ аст ва дастгоҳи қабулкунанда дар нақлиёт насб карда ҳангоми ҳаракат кардан шумо мебинед дастгоҳ ба худаш сканер карда мегирад ва аломатро пӯшакӣ дида мегӯяд ки аломати гузаргоҳ наздик шид. Дар ин дастгоҳи мо ду қисми асосӣ дорад. Якум дастгоҳое ки чип аст дар аломатҳоеро насб мекунем, дигараш дар нақлиёт чунин намуди дастгоҳро сохта дар мошин мегузорем. Ҳангоми гузоштан самти ҳаракати мошин бо суръати баланд бошад дар роҳ, аломати роҳро дида хабар медиҳад ки аломати гузаргоҳ ё кашхат аст ё камераҳои назоратия ё светофор аст. Дида хабар медиҳад ки дар наздикӣ мисол ба масофаи 150 метр хабар медиҳад ки аломатҳо ё чарбакҳо ҳаста суръати ҳаракати нақлиётро нигаҳ доред. Боз тарзи кори дастгоҳро мо нишон медиҳем. Дар дохили дастгоҳи мо 4 датчикҳо насб шудагӣ аст ва садобароро дастгоҳе ки мавҷро аз масофаи 150 метр қабул мекунад насб кардагӣ ҳастем. Ҳангоме ки мо дастгоҳро ба кор медарорем, як тугмача дорад. Ҳангоми тугмачаро пахш кардан аломати гузаргоҳ наздик мешавад. Ҳамин аломати гузаргоҳро такрор мекунад. аломати гузаргоҳ наздик мешавад. Бисёр ба монанди ин дастгоҳҳо бисёр дастгоҳе ҳастанд ки дар нақлиётҳо истифода бурда мешаванд. Мисол ба монанди GPS, радарҳо ҳастанд ки аз ҷиҳати иқтисодӣ нархашон қиматтар аст ва истифодабарии онҳо хелоҳо қимтар аст. Ва дастгоҳи мо фақат як тугмача дорад, аз ҷиҳати иқтисодӣ боша арзон аст ва ба ҳамаи нақлиётое ки ҳастем, мисол боркаши савграф метавонем